ва фақат гуфт ки ин сирро ман намегӯям ки чанд серия мешавад, барое ки ман пеш гуфта будам 100 серия мешавад ва ин бар зарари ман шуд. ва фикри дигар ки ҳамин ки гӯё ки шумо аз филм қаҳр карда рафта бошеду дигар нестеду, ҳамон пуле ки ба шумо пешниҳод мекунад Набиҷон, қаноатманд ҳастед? Шорух сценарияро мехонад, мебинад ки чизи хуб аст ва бепул рафта дар он проект иштирок мекунад, гарчанде ки Шорухханро бемиллион хадши гап зада намешид. Вақт мишмишҳо буданд ки нофаҳмӣ меоядтон ва мақсад гузоштед ки аз ҳамдигар ҷудо мешавед, ин гапҳо ростанд? چی با پدر علم پدرجان میگم؟ تو چی با پدرجان میگم؟ ای با پدر چی نه؟ اگر هر دی شما اگر چنین توی وای پولدار میشته برام شما را پدرجان میگم. Кинота парто популярный ша, мо пула кор мекунем. Хай дигар роҳ нест, не ки як чиза муҳима қайд кардан дар кор. Агар пештар ба хотири биёрем, баъд ҳар хел условиёша мемонад. Ки ма тои хеле накунем, ма дигар бозӣ намекунам, ё тои хеле условияро накунем, ма дигар бозӣ намекунам. кор барои занҳои тоҷик. Агар шумо хонашин ҳастед ва ё ин ки мушкиле дар зиндагӣ доред, наметавонед ки пули муфт ба даст биёред, ба шумо тавсия медиҳам ки ширкати Атомӣ ана ҳамин гуна занҳоро пуфта ҷустуҷӯ намуда истодааст. Шумо метавонед бемалол ба ширкати Атомӣ бепул ройгон аъзо шавед. тариқи WhatsApp онлайн метавонед суҳбат карда тамоми нозикии ин соҳаро аз худ намоед. занҳои азиз, ман бовар дорам ки шумо дар як муддати кӯтоҳ соҳиби пули калон мешавед. ширкати Атомӣ аз дигар ширкатҳо ба кулли фарқ мекунад. шумо дар 6 моҳ як маротиба бор мехариду тамом бемалол метавонед ки соҳиби маблағ шавед. рақамҳое ки дар рӯи экран мегузорам барои маслиҳату машварат ба шумо кӯмак мекунад. ӯро аз хурд то калон ҳамагӣ мешиносам. дар соҳаи интернет аллакай ҷою мақоми худро пайдо кардааст. дар куҷое наравем садояш ба гӯшҳо мерасад. дар тамоми баннерҳои шаҳр ҳамеша аксҳои ӯро шоҳид мешавем. ӯ кист ки дар як муддати кӯтоҳ тавонистааст ки дар соҳаи интернет ҳама ҷоро ба худ забт намояд. беҳтараш баҳри шумо шинос мекунем подписчикони ҳамеша фаъоли канали Меҳробро. бо шумо ҳастам дар барномаи нав ба нав бо чеҳраи ҳунар. ман Рустам Азимӣ. меҳмони барномаи мо ҳастанд ҷавони муваффақ, актёр, ровӣ ва аз ҳама муҳим овозхони соҳаи пурпечутоби шоу бизнес Сулаймон Сафаров. хуш омадед. Ташаккур. хуб ҳастед? саломатиҳо хуб аст? Саломат бошед. Раҳмати калон барои таклифатон. Салом алейкум тамошобинон ва подписчикони канали Рустамҷон. ҳаматон дар раҳмати калон ки бо мо ҳастед, тамошо мекунед. умедворам як барномаи хуб мешавад. тамошобинони мо як чӣ мегӯянд, аз миёни даҳҳо нафар ҳунармандон як ду нафарро бисёр эҳтиром мекунанду дӯст медоранд. шумо ки дар барномаи мо меҳмон шуда будед, бисёр секретҳоро мо аз шумо пурсон шудем ку откритӣ ҳарф зада будед. ба ҳамон хотир даъват карданд ки бори дигар агар меҳмон мешудам мо хурсанд мешудем ва ба саволҳое ки онҳо мехоҳанд ҷавобашро гирам мо инҷо ҷамъоварӣ кардем ва шукри худо ки шумо даъвати моро пазируфтед. ҳама вақт мо дар бари шумоем ва ман ҳама вақт тарафдори ҳамеам ки суҳбат бояд озод бошад ва бедуруғ бошад, откритӣ бошад ба гуфти шумо. саломат бошед. ва тамошобинони азиз, инҷо саволи аввалини шумо дар комментариҳо ҳамин аст ки чаро аз филми Хусури ман кам савол ҷавоб кардед, дар ин бора чаро зиёд пурсон нашудед, чун филми Хусури ман тавонистааст ки дар як рӯз ё ду рӯз миллион нафарро ба худ ҷалб гардонад ва Сулаймон Сафаров низ яке аз қаҳрамонҳои филми Хусури ман ҳастанд ки тавонистанд ки дили миллионҳо духтаронро ба худ ошиқ кунанд ва тамошобинони дигарро бо ҳамон нақшҳои ҷозибашон ҷалб созанд. ва биёед сари мавзӯи Хусури ман ҳарф мезанем. чӣ гуна роҳ ёфтед? Хусури ман ин проекте буд ки баъд аз проекти Ишқул Душанбе, вақте ки Ишқул Душанбе ба анҷом расид, режиссёр коргардони филми Хусури ман Набиҷон Пироматов тақрибан 90 серия бо ман кор кардаги буда Ишқул Душанбе. ва дар рафти кор Набиҷон дид ки бо кӣ ҳамкорӣ карда мешавад дар оянда ва бо кӣ ҳамкорӣ карда намешавад, барое ки дар рафти сабти сериал бисёр душвориҳо бо ҳунармандон мешаванд. вақте ки ҳунарманд фикр мекунад ки дигар бе ӯ кино пеш намеравад, баъд ҳар хел условиёша мемонад ки ма тои хеле накунем, ма дигар бозӣ намекунам, ё тои хеле условияро накунем, ма дигар бозӣ намекунам. ва дар рафти Ишқул Душанбе ҳамин ҳодисаҳо, ҳамин ҳолатҳо аз гуфти коргардон Набиҷон бисёр буданд ва вақте ки мо 90 серия бо ҳам ҳамкорӣ кардем, мо дар съёмочной площадка ва берун аз он якдигарро хуб мефаҳмидем, якдигарро дастгирӣ мекардем, ёрдам мекардем ва нақшҳое ки ба ман додагӣ буданд, ман ба фикрам дар болошон сахт кор мекардам ва аз будаш баромадаги будам. барои ҳамин хотир ба ин проекти нав маро таклиф кард ва пеш аз проекти Хусури ман
мо якҷоя шидаги будем, маслиҳат кардаги будем, идеяи филма ба ман фаҳмондагӣ буд ва ба ман бисёр писанд омад, ҳисоби ки жанраш комедия ҳаст ва жанри комедия дар Тоҷикистон бисёр муваффақ аст ва бисёр нафарон мехоҳанд ки камтар дар хона шида ханда кунанд, ягон чизи шавқовар тамошо кардан, ягон чизи ҳаҷвӣ тамошо карда вақти худро камтар болида созанд ва ҳамин проекти хусури ман, ҳамин лоиҳа комедия аст жанраш ва ман гуфтам ки Набиҷон чӣ хел мешавад ки ман мисол дар жанри комедия бозӣ мекунем. Умуман Ишқу Душанбе ба хусури ман куллан фарқ дорад, камтар муҳтавош дигар аст. бале гуфт ки ман аз нуқтаи назари ман как режиссёр ҳамаш хуб мешавад, ман ҳамин нақш аз нақши худат дар ин лоиҳа бошад, нақши одами хубро бозӣ мекунӣ. Ман гуфтам хеле бисёр шавқовар, кани мебинем айбдаш мебурем. Баъд проекта маслиҳат кардем, суҳбат кардем, розигира додем ва шукри худо ки имрӯз тамошобинони зиёд дорад хусури ман ва агар аҳамият додагӣ бошанд, сериалҳои пештара ним соата буд, ин сериал бошад 1 соат аст, як серияш 1 соат аст. Акун представед кунед, як серияи хусури ман 2 серияи Ишқу Душанбе мешавад. Бисёр дар болош кор мекунем, персонажҳо хеле зиёд ҳастанд дар хусури ман. ин ҳам мисли Ишқу Душанбе давомнок аст, силсила филм Ман аст. ин саволро ба Набиҷон додам, ман гуфтам тақрибан чанд серия мешавад. Набиҷон аллакай аз аввали филм то охири филм идеяшро дорад. Ӯ медонад ки филм чӣ гуна ба анҷом мерасад, қаҳрамонҳо то кадом дараҷа мераванд, линияҳо куҷо ҳаст ва фақат гуфт ки ин сирро ман намегӯям ки чанд серия мешавад, барое ки ман пеш гуфтагӣ додам 100 серия мешавад ва ин бар зарари ман шуд. Гуфтам чӣ хел? Гуфт ки охи ҳунармандо медонанд ки 100 серия бояд шавад, баъд нозу бисёр мешавад, ман намегӯям пешакӣ чанд серия мешавад. Кор карда рафтан мегирем, як охирон сезон ки омад, ман баъд мега эълон мекунам. ба фикри ман хубтар мешавад ки махфӣ бошад. агар худи шумо коргардон бошед, коргардони ҳамин филм ва филмҳои шумо ҳар серияш миллионҳоро гузашта раванд, шумо как коргардон чанд қисм мекардед? 10 қисм ҷанбаст мекардед ё ин ки давом медидед? Не, агар тамошобин зиёд доштагӣ бошад, медонед чи ҳар як проект бояд пеш аз ҳама бюҷети хуб доштагӣ бошад. Агар бюҷетиш хуб бошад, ин лоиҳа метавонад мисли Санта Барбара шавад, мисол рафтан гирад. Ҳамаш аз бюҷет зависад, на танҳо тамошобин. Барое ки мутаассифона тамошобиноне ки дар Тоҷикистон ҳастанд, аз тамошо кардани онҳо танҳо мо як плюс дорем, я танҳо як фоида мебинем ки проект шинохта мешавад, проект дар ҳама ҷо имидж пайдо мешавад, проект шинохта мешавад, дар кӯчаҳотро мешиносанд. Лекин аз ин мо пул кор намекунем. Аз тамошобинҳо мо ягон бигем дирам кор намекунем, ҳунармандо, коргардон намегӯм. Ва бюҷети филм основной аз маблағ вобаста аст. Хушбахтона коргардони силсила филми хусури ман Набиҷон Пирматов ин роҳи бюҷетро ҳал кардааст, ин роҳашро ёфтааст, системаи худро ташкил кардааст ки бюҷет дар филм проблема намешавад. Ва агар бюҷет проблема ки набошад, филм давом додан мегирад, рафтан мегирад. Баъд аз ин бо лоиҳаҳои хубтарам мешавад, бо лоиҳаҳои бо шавқовартар ки жанри дигар ҳастанд. Дар ин борам кор кардистем, лекин пеш аз ҳама бюҷет аст. Бюҷет ки хуб бошад, баъд материал хуб мешавад ва тамошобинам зиёд мешавад. Бюҷети хусури ман, бюҷети сериал хуб аст. Бюҷеташ хуб аст. Аз ҳамин ҳисоб ҳунармандоам бисёр ҳастанд ва ҳунармандои хуб ҳастанд, ҳунармандои асил ҳастанд, профессионал ҳастанд. Аз ҳисоби ҳамин ба дили мардум тез ҷойгир шудам ва лоиҳа ба фикри ман хуб аст. ҳамон пуле ки ба шумо пешниҳод мекунад, Набиҷон, қаноатманд ҳастед? дӯстони азиз, муҳоҷирони зиёд ба мо муроҷиат мекунанд ки аз хати сарҳад чӣ гуна гузарем, беҳад бароямон душвор шудааст. Ман ба шумо тавсия медиҳам ки ширкати Баха дар ин самт шуморо дастгирӣ мекунад. бо мошинҳои комфортни шуморо метавонад аз хати сарҳад гузаронда, ҳуҷҷатҳоятонро дар паҳлӯятон истода ҳал намояд. беҳтараш ба Баха муроҷиат кунед, 500 рубл скидка аз номи мо карда медиҳад. албатта барои чӣ қаноатманд ҳастам? Пеш аз ҳама барои он ки ман ин касбро дӯст медорам. ин касбро ман хеле дӯст медорам ва ман барои пулкоркунӣ ин касбро интихоб накардам. Баростӣ умуман ба хотире ки ин орзу ҳавас аз хурдсолӣ буд ва ман вақте ки хурдсол будам аллакай медонистам ки ман дар зиндагӣ кӣ шудан мехоҳам. мана мисол гирем Шорухан филми, яке аз филми популярниш ба русӣ «Наступит завтра или нет» буд.
касали дил буд Шорухан охири филм да мембра бо Прити Зинта. бале фаҳмидам. дар ҳамон филм Шорухан бепул бозӣ кардагиай. Каран Ҷоха режиссёри коргардони ҳамон филм гуфт ки буҷети мо кам аст. ба Шорух занг мезанад ки буҷети филм кам аст. Вақте ки Шорух сценарияро мехонад, мебинад ки чизи хуб аст, вай бепул рафта дар он проект иштирок мекард. Гарчанде ки Шорухханро бемиллион хадши гап зада намешид дар Ҳиндустон ҳам коргардонашон. Не ки лоиҳаи хуб ки буд, омад худаш кор кард ва бинед то ҳозира вай чӣ қадр популярне ҳамон лоиҳа, ҳамон проект, ҳамон филм. Хусури манам чунин аст. Набиҷон ягон каса хафа намекунад. Масъалаи оплатада, масъалаи гонорарда ҳунармандо қадри хуб кор мекунанд ва ҳар як одам камбудӣ дорад. Ҳар як одам камбудӣ дорад. Не ки дар кор мо дар бисёр чизо чашмонро мепӯшем. Набиҷонам дар бисёр чизо чашмонро мепӯшад. Ҳунармандоам дар бисёр чиз, ҳамаш ба хотири чӣ? Ба хотире ки барои тамошобин як чизи хуб, як чизи шавқовар пешниҳод кунем. Ин ҳам мақсади асосии мо мардума хурсанд кардан ай. Ҳадафи асосӣ ҳамин. Сулаймо, шумо гуфта метавонед ки қаҳрамонҳои филми Хусури ман ба чӣ анҷом меёбад? Ки дар филм мақсад ки ба ягон фалокат гирифтор мешавад, ки хушбахт мешавад? метавонед ки камтар сирри филмраш бопурсед? Акун сирра ман гуфтан ҳақ надорам, барое ки ман медонам чӣ мешавад. Ман медонам, барое ки ман сценария хондагиам, ман примерно медонам чӣ мешавад, не ки то охира не. Агар ман гӯям чӣ мешавад, мумкин Абиҷон пага дига хатима гап назанад. Мега тамоми сирраи моро фош кардӣ. Лекин ҳам қачра гуфтаним ки ҳар як серияш аз ин серияш шавқовартар мешавад. Интрига хеле бисёр мешавад. Бо персонажҳои нав пуш мешаванд дар ин сериал. Персонажҳои бисёр ҷолиб медуроянд дар рафти кор ва ҳамин ба як самти меравад ки ягон кас аждад намекунад. Бисёр бисёр серияҳои шавқовар, тамошобинони азиз, тамошобиноне ки Хусури мана бисёр тамошо мекунед, ҳар як серияда як чизи нава мебинед, ҳар як серияда як ҳаҷви нава мебинед, як персонажи нава мебинед ва серияҳои хуб оли айпеша. ҳам қаша гуфта метавонам ки шумо зиқ намешед, мо шуморо малол намекунем. ютуб мисли организми инсон аст. Агар ки хӯрок нахӯрӣ, гурусна мемонӣ. Ман фикр мекунам ки дар ҳамин соҳаи ютуб филм кам аст, роликҳо кам ҳастанд, аз ҳамин ҷиҳат просмотри хуб мегиранд. Шумо ҳамин сирраи минро гуфта метавонед? Медонем ҷолиб аст филм. Не, филм ҷолиб аст, филм ҷолиб аст. Ина бисёри филмҳое ҳастанд ки коргардонои хуб дорем мо дар Тоҷикистон, мисли Муҳиддин Музаффаров ки ва ё барои фестивал бисёр кор мекунад ва дар соли 2023 бисёр филмҳои ва бисёр дастовардҳои хуб шид. Лекин мутаассифона ин филмҳо фақат барои фестивалҳо нишон дода мешаванд ва дар ютуб намемонанд киношно. Барои ҳамон мардум бисёрша намедонанд. Неки бисёр филмҳои хуб ҳастанд. Мақсад кадрои хуб дорем, коргардонои хуб дорем. Неки сабаби ба ютуб напартофтани вайро фаҳмидан мумкин аст. Вақте ки мо дар ютуб мепартоем, мо барои ютуба кор кардем. Основной дохода мисол ютуб мебинем. 70-80% ки ай просмотр, ай реклама кор мекунад, ҳамаш ба ширкати Yola ютуб, яъне ки ба ӯ мераванд. Мо фақат чӣ моро фреб кардаем, ҳамин хати ки кинота парто популяр мешавад, мо пула кор мекунем. Хай дигар роҳ нест. Не ки як чиза муҳима қайд кардан дар кор. Агар пештар ба хотири биёрем, ширкати мисол такси набуд, ҳама пароканда буд, ҳама хид ба хид кор мекард, саргардонӣ буд. Баъд чӣ шид? Система пайдо шид. Як нафар пайдо шид ки система кард. Ай рӯи ҳамун система ҳама ҳар рӯз вақти холигӣ надоранд таксиҳо. Одам бекора меравад, такси аренда мегирад, пул кор мекунад. Барои чӣ? Ба хотире ки система ташкил шид. Аммо дар хеле система нестае ки бозори нестае ки филм сабт мекунӣ, бирай дар ҳамон бозор филмта буфурӯшӣ, пули 2-3 филм бубуроя, ҳам зиндагит пеш бара, бо бирай 2-3 филми дигаи хуб бигирӣ. Лекин мо дар нақша дорем, дар барномаи оянда иншоалло дар бораи ин бо як барнома мекунем. Мо як система ташкил карда истем ки вақтиш мерасад мефаҳмед иншоалло худо хоҳад ва умедвор ҳастам ки баъд аз якчанд моҳ дигар ягон ҳунармандо не ай маблағ танқисӣ мекашанд, не ай ҷои кор, не ай лоиҳа. Мо дар ин самт сахт кор кардем ва як системаи хуб ташкил кардем ки дигар ба мо ютуб дар кор намешавад. Ба ягон ҳунармандо, ба шумо низ инчунин, ин як махфӣ аст ки мо дар дигар ютуб дар кор намешавад ва мо фоидаи 10 баробар, 20 баробари ютуба хубтар шавад. ҳам имиҷ мегирем, ҳам просмотр мегирем, ҳам пули нақс кор мекунем. На танҳо мо, балки ҳар як нафаре ки ҳунар дорад, истеъдод дорад, чӣ қадр пуле ки заслужид кардагиай,
ҳам қабула иншоалло кор мекунанд. Мо системаро ташкил кардастем, камтар дига вақт дар кора. Сулаймон дар комментарҳои охири филми Хусури ман хондам, худам шоҳид шудам ки бисёрё навиштанд ки чаро дар ин ҷо чеҳраи Сулаймон камтар ба назар мерасад. Эпизодҳое ки дар филм бояд Сулаймон мебозид кам аст. Ва фикри дигар ки ҳамин ки гӯё ки шумо аз филм қаҳр карда рафта бошеду дигар нестеду, метавонед сари ин масъала гап занед ки чаро дар охири қисмҳои баъдина шуморо кам мебинем? Ман камтар пештар қайд кардам ки дар проекти Хусури ман, дар филми Хусури ман персонажҳо хеле зиёданд. Хеле зиёд персонажҳо ҳастанд онҷа. Мисол ҳам дӯстони Эмин, ҳам нафароне ки дар қишлоқ ҳастанд, нафароне ки дар шаҳр, онҷа духтарҳо. Яъне хеле персонаж бисёр аст ва ҳар яктаи линияи ин персонажҳоро пеш бурданд, историяи ҳар яктаи ин персонажҳоро нишон доданд. Ин вақтам мегирад. Барои ҳамун мисол мо якум то ҳафтум ё ҳаштум серияро будем, линияи мо аниқ шид. Акун бо персонажҳои нав даромад ки бо якчанд серия линияи ваё аниқ мешавад. То есть ҳама по порядку бояд бирад. Вақте ки ҳама шиносоӣ пайдо мешавад, линияи ҳама аниқ мешавад, бо якта ҳамун линияҳо пеш мераванд. Барои ҳамин режиссёр як бор ҳамаро нишон дода наметавонад. Вай фаҳмидан мумкин. Мисол вай мода мегӯяд ки шумо фалон рӯз сабт дорем. Мо медонем ки мо баъди 20 рӯз, 25 рӯз фалон саҳна дорем. Мо бо пай коромон мешем ва якдигаримон халал намерасонем. Ин чира ин маъноеро нишон медиҳад ки мо якдигари қати бисёр якдигар фаҳмимон хуб аст. Мо якдигар умуман хафа намешем. ва ҳеҷ кас ҷои якдигарро танг намекунад. Не, умуман баръакс. Бинед чӣ қадр персонаж бисёр шуд, ҳамқа характери бисёр мешавад. Чӣ қадр характери бисёр шуд, ҳамқа одамо худшона дар кино мебинанд. Иш ранги фалон кас, фалон нафара ва иш характери фалон нафара дорад ва тамошобин зиёд мешавад. Ин баръакс хуб аст. Мо барои ки якдигаримонро пеш мебарем. Ин як кас пеш мерав, як кас дигарам мекашад. Ин пеш мерав, як кас дигарам мекашад. Ин система ҳам хеле одаме ки дар соҳаи кино умуман фаҳмиши хуб дорад, мисли шумо, бо коргардон зуд забон меёбад. албатта. Ҳамдигарфаҳмӣ ҳаст. Албатта. ин ҳолате мешавад ки бо ҳам ҷангу ҷанҷол. ҷангу ҷанҷол дар қисми чандуми филми Хусури ман гапотон гурехта буд. дар Хусури ман гапомон нагирехта. Ягон буд. росташ гӯед мо одам дорем дар филми. Не, медон кадом момент, кадом ҳолатда метавона гапо бигиреза. Вақте ки ягон саҳнаро бозӣ киста ва мо чӣ хел сабт мекунем? Мо овози зинда сабт мекунем. Мо баъд рафта дар студия дубляж намекунем. Мо овози зинда сабт мекунем. Вақте ки бозӣ кардиста ва ягон кас халал мерасонад, бисёр овозо мешавад, бисёр чӣ мешавад, баъд метавони ягон ҷуда дод занӣ. Ки мисол сабт рафтеста, хай мо кор кардистем. Ин ҳолатҳо да як нофаҳмӣ ё хати звукорежиссёр мешавад хеле ки хай бача бон кор кардем мисол ин хеле ҳолатҳо мешавад. Не ки ҳисобе ки мисол қаҳр кунӣ аз съёмочной площадка бихези бурай ё бигӯӣ ки ман дигар қатъи кор намекунам. будан одамое ки хеле қаҳр карда рафта. Будан одамое ки хеле акномшона намегирем, барои ки шаъну шараф як каса изои муъмин ҳаром аст мегӯям. Не ки будан, не ки ҳунарманди аслӣ ин корро намекунад. Ҳунарманди аслӣ барои ки мо барои мардума кор мекунем. Мо қаҳр кунем, значит мо ай мардум қаҳр кардем. Дигар моро мардум намебинад. яъне ки ноҳурматӣ нисбати тамошобин мешавад. Мисол ту проблема дори, это личные твои проблемы. Кора. А то, что твои каси тра хафа када ё каси ягон ҷо ноҳурматӣ када, чизе када накада, осиё ба навбата. Дунё чархофалак аст. Я момент ту болода, я момент дигар кас болода. Ин ҳам хеле рафтан мегирад, система ада ин ранги дили одам чӣ хеле мезанад, ин ҳам хеле ритмш. Зиндагӣ ҳам ҳамияи кор ҳам ҳамияи хислати инсон чӣ дар филм бошад, чӣ дар зиндагӣ, як хелаш як ранг аст, дигараш гуногун. шумо он хислатҳое ки дар филм нишон медиҳед, дар зиндагӣ ҳам хел ҳастед? бачаи хубед? дар зиндагӣ на ҳама вақт бачаи хубам, барои ки дар зиндагӣ бачаи хуб шидан намешавад. умуман бинед ҳамин одамизод худаш чӣ хеле одамизод ҳамин пешаи ҳама агар худо да боварӣ дошта бошӣ, худотарс бошӣ, аллакай ай 80% проблемое ки дунёда ҳастед ту зашишонӣ, барои ки ай худо метарсӣ як кори бад намекунӣ. ай худованд метарсӣ як каса дурӯғ намегӯяд, як каса фреб намекунӣ, аққи як каса намехӯрӣ. ҳамаша ҳисоби чӣ? ҳисоби худотарсия. агар дар зиндагӣ одам худотарс бошад, вай да дигар одами хуба бозӣ карданаш необязательно. ман дар зиндагӣ ба фикрам 50-50. сулаймон, як саволи дигар аз филми Хусури ман пурсол мешавем, ба ҳамин дар ин мавзӯъ ба қисми дигар мегузарем.
اون دختری که در فیلم دختری که خپکی که کم کم مثل مور نش میزند به شما میرسد یا که از دیگر نفر میشه؟ شما درباره مدینه گفتید به فکرم زلیخا زلیخا قصه یوسف و زلیخا اگر ببینید ایروی نامشون موندگی هم پرسوناژها یوسف و زلیخا یعنی که اینا باید یک تا شوند به دیگرش برسند که برای به دیگر رسیدن چقدر عذاب چقدر پریکاسیون چقدر مبارزه در کره چقدر پستی و بلندی ها میشود یعنی که از روی سناریو از روی که چیزی که من میدونم هم قشنگ میگم که یک تاشیدن یعنی دو پرسوناژ خیلی دشوار است خیلی و خیلی دشوار است که تو یوسف و زلیخا با هم دیگر برسند خیلی و خیلی و خیلی دشوار میشود برای این دو نفر و چگونه دشوار میشود این رو باید در فیلم بینید. اون جوانی در فیلم یکی ناگهانی پیدا شد و جانی هایتالی من فکر میکنم که با زلیخا شما چشم علاقه کرد. ابو اکن ممکن ابمان که رژیسور هم باشد. شما یا زیان ضررش نمیرسه در فیلم؟ اکن пересечение доран персонаж در فیلم пересечение дорана не که من نمیگم چگونه пересечение است пересечение доран لیکن بعضی کارا میشه که رژیسور ابمان کنه میپرتوید که зрителю دا интрига پیدا شود هر حالتو پیدا شود не که هم قشنگ میگم که пересечение ابو و یوسف در سریال میشود درباره زلیخا не که نمیگم چی حالته چه خیلی حالته не که روبرو میشوند و با فکر من سیروژنی غفوری خیلی هنرمندی خوب است. من خیلی نقشش رو خوب بازیده است. البته خیلی حرمت احترام میکنم و چند سال روز میشناسم و چیزی که در اکران است این در اکران است. پشت اکران ما هممون برادرای دوستای نزدیکیم چی با دخترهامون چی با پسرهامون هممون دوست و برادر نزدیک هستیم و هر کاری که در اکران میبینید فقط فیلم است خلاص. فیلم است خلاص. تماشاچیان عزیز موضوع فیلم خصوصی من رو با اینجا انجام داده با قسم دوم بخش برنامه ما که پرسکو نام دارد پرسون میشیم از زندگی پسی پردگی سلیمان چون میگن زندگی پسی پردگی هنرمندان برای ما زیاد اینترس نو است و بسیار میخوایم که دانیم و میخوایم اینجا سوال رو شروع کنیم. شما آماده؟ بله. نادیره چی حال داره؟ یک وقت میشمیش‌ها بودن که نفهمی میونتون و مقصد گذاشتید که از همدیگر جدا میشه این گپا راستن؟ نادیره اولش خوب است. نادیره هم بیزنس میکنه از بیزنس لیدی شده هم مغازه لباسای خچادوره هم بیزنس میکنه هم خونشینی خوب است هم اویله خوب است نفهمی در اویله میشوند لیکن تا این درجه نه که ما جدا شویم با هم دیگر تا این درجه نمیرسد که برای که ما توی چند سال یک جایم الکی دشوارترین لحظه را پشت سر کردیم و با فکر ما دیگه ما را هیچ جدا کردن نمیتونم فقط همین مرگ باشه تمام سلامت باشه. حالت شده است که دختر عاشق شده به نظرتون اومده روی راست اظهار محبت کرده باشه در وقت اویلادور بودن یک بارم نه شدگیه بله شدگیه که اسمس نوشته باشه بله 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 این چیزا رو نادیره چشم بپوشن اکی چیزا رو من نادیره رو نمیگم شما چی جواب میگوید وقتی که همسرتون رو دوست میداره با اون دخترهایی که با صد امید میبینن پیشتون چی میگید؟ نه او که با صد امید نمیاد او هم یه امید قط میاد بعد یکی بسیار نیست من نمیدونم شما اگه بسیار میگم ممکن در حیات شما ممکن بسیارتر باشد خیلی حالت من مثال میدونم که من با اویله دارم خیلی کم است نه که میشاید خیلی حالت هم که خیلی مثل شما گفتگی خیلی ما چی میگم ما هم در مثل خواهر حرکت میکنیم که خفه نکنیم مثل خواهر جواب بدیم مثل خواهر جان سلامت باشید خواهر جان رحمت کلون هم خیلی میکنیم که همه آدم خودش فکر میکنه که مثل слишком با ادبانه جواب میتی слишком کلتورنا جواب میتی اما که مثل سلامت باشه رحمت کلون مثل چرا بسیار فکر میکنید در زندگی هم در ساحه فیلم آفرینی هم باشد بسیار فکر میکنید چرا فکر میکنید در رسوی مطالعه میگن دورنای گلوا نداють ногам покоя وقتی تو فکر نکرده کار میکنی کارت او نمیگیره یعنی که همین فقط بهوده سرگردان میشه برای این پیش یک کار کردن اما وقت پلان کشیدن در کار در ایده در سر هر یک قدم نقشه کشیدن در کار تو انرژیت بهوده صرف نکنی допустим برای کارت بچیدن 100 جا نرایه
ҳамин фикр карда ки ҷода корот буд мешавад примерно десечо ҳамонҷо бурад чтобы лишняя энергия расход накӣ бо мурури замон мешавад не ки аку фикри бисёр ҳисоби чӣ бошад ҳисоби ман худамам хеле характер дорам ки ҳамин бачаи дирнаким бисёр чиза дирнда мегирам фикр мекунам ва ҳамаро дар дирн гиреҳоро ҳуй мекунам чӣ проблемае бошад баъдам хе ай сарм асабу мебурам меравам иам пеши хе набудиам бо мурури агар замон асабонӣ шавед сразу визриф мешавед ё ки хуб тоқат карда ман бисёр ман хуб тоқат мекунам тоқат некунам баъд кафидум ку ҳамин ранги медонӣ чи дракон чӣ хела ҳамин кафидум ку дигар алов дар гирифт дигар манкада худро наметавонам ба дар ҳамон ҳолат чӣ хел худро ором карда метавонед дар ҳамон ҳолат ман бояд тоқа бошам да танҳоӣ дар танҳоӣ фикр мекунам ки бадтар мешавед ҳама ҷоро шикаста мегиред не дар танҳоӣ одам худаш қиша дурӯғ гуфта наметавонад фиреб хӯрдаед қариб ҳар рӯз аз ҷониби ки ман шинос бисёр дорам ёру дӯст кам дорам ёру дӯстои ман ҳозир ҳамон нафаронеам ки қачон кор мекунам шабнами сурайё дар як клипи худ даъват кард мисол шуморо даъват кунад агар шумо аз ӯ пул талаб мекунед как гонорар аз шабнам ман мумкин ягон гонорар талаб ох шабнам маро чӣ ба клип парод мекунад агар даъват бозӣ кардан клипда рост гап зулайхо даъват кардагӣ буд пул гирифтед аз зулайхо гирифтам ака ман гуфтам пул бугум ки ака бинед ман худам аз ҳисоби ки сароянда овозхонӣ мекунам ман ҳаракат кардастам охири вақто ки клипҳо дар нақш бозӣ накунам ба хотир ки худам сарояндаам худам ҳофизӣ кардам дар клипҳои худам баъдам херӯз шуд ки зулайхо гуфтагӣ буд ки мисол клип сабт дорам ман гуфтам ҳозир пулш мегум чтоб отказ кунад пул гуфтам ки отказ накард маҷбур шудед ки не ака маҷбур не мо зулайхо қадим муносибатҳои хуби дӯстӣ дорем мисол дар вақт чамаро бисёр дастгирӣ кардагӣ барномаи ман омода иштирок кардагӣ аз ҳисоби дӯстимон ман мисол мумкин ду се нафар бошад ки ман ба оида негуфта натавонам яке аз онҳо шабнам мебошад ки шабнам агар маро таклиф кунад ман негуфта наметавонам шабнамда барое ки мо дӯстои дерина ҳастем муносибатҳои бисёр хуб дорем хеле санъати шабнамро ман ҳурмат мекунам ака як пул мегум агар дод надод не мисли шабнам ҳастан ки мана нигинам пуломади нақ назарова шумо инҳоро пул талаб мекунед не ман мумкин розӣ нашам дар клипшон бозӣ кардан аз ҳисоби ки шабнам дӯсти ман аст аз ҳисоби дӯстим фақат ман метавонам дар клипш бозӣ кунам ака инам дӯст мадинаам дӯст ҳастанд не ки мо қа наздик нестем ба монанди чихел ки мо тӯли чанд сол бо ҳамроҳи шабнам дӯстӣ будем фақат анамин нюанс рола бозӣ мекунад ки мисол мо қатъи агар дигар санъаткорро агар ҳамкорӣ кунем мо метавонем ягон дуэт кунем ягон суруд якҷоя хонем не ки именно дар клип нақш офаридан ами бикунам агар шабнам таклиф кунам ман шабнамда негуфта наметавонам аки шӯхӣ карда масъалаи пулша ман пул намегирам аёдаи шабнам барое ки мо дигар коромонам бисёре но в основном ами шумо ба инсони дағал ва ҷангҷӯ монанд нестед вале бисёр шунидаем ки бо чанде аз аҳли санъат гапатон гурехтааст бо чанде не хай было дело буд каме мешидам хелево хай аз ҳисоби чӣ гапо мегирехт аз ҳисоби ки мисол агар ноҳурматӣ шавад нисбати на танҳо ман нисбати нафаре ки бо ҳамроҳи ман ҳастай мисол агар ноҳурматӣ шавад мисол ягон сухан хад мегӯем хай мисол хита ҳурмат кунед максимум аз то что хеле бубурем шапошапӣ хеле занӯзанӣ ба фикрам вақтҳои охир нест хеле зуд нашуда ташаккури зиёд сулаймон мо бисёр хурсандем ки шумо даъвати моро пазируфтед ва меҳмони барномаи мо шуда ошкор ҳар он чӣ суоле додем посух гуфтед миннатдорем чанд сухани охир аз ҷониби шумо марҳамат ба тамошобин чӣ гуфтан мехоҳед саломат бошен бе дастгирии шумо мо ҳичи нестем бе тамошои шумо мо ҳичи нестем ман ҳамон қаша фаҳмидам дар чанд соли карьерам ки чизе ки мо дорем дар зиндагӣ аввал худованд ҳастай оила ҳастай баъд шумо ҳастем тамошобинони азизи гиромӣ ташаккури зиёд барои ҳурмату эҳтиромотон мо ҳар як шуморо дӯст медорем ва умедвор ҳастем ки бо мо мебошед саломат бошед